BMW тройка солиш 2000 мошин дар Душанбе қарор дорад. Кузаш седан, приводаш баллонои пеш, танҳо бензин, мотораш ДВД, рангаш серебрист, коробкаш механик. Каме расход дорад, гуфт соҳибаш. Арзон ва алиш кардан мешавад. Нархаш бошад 33000 сомонӣ. Бо курси ҳозира 229600 рубли. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Инак дуюмин мошин Mercedes S-Classic рангаш сиёҳ, кузаш бошад седан, приводаш баллонои қафо кор мекунад. Коробкаш механик, мотораш 1.8, газ, бензин, соли барош 1994. ҳуҷҷатош 1 сола, мотораш ходовоиш 100%, баллонош навай савдо ва алиш кардан мешавад бо Mercedes W200C W210. мошин нағз бошад, коробкаш автомат бошад, болои сум медиҳем, гуфт соҳибаш. нархаш бошад 29500 сомонӣ, бо курси ҳозира 25700 рубли. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумот бештарро дастрас намоед. инак сеюмин мошин боз Mercedes S-Classic дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рангаш сабзи торик, кузаш седан, приводаш баллонои қафо кор мекунад. коробкаш механик, объеми мотораш 1.8, бензин, газ, соли барош 1994, автозаводиёни пул, обогревател сиденёш доранд, 1 сола ҳуҷҷат дорад, савдо мешавад. харидори аниқ бошад, савдои соз мекунем, гуфт соҳибаш. нархаш бошад 34000 сомонӣ, бо курси ҳозира 236910 рубли. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Марк 2 рангаш сафед, коробкаш автомат, мотораш дукубай, соли барош 1995. кузаш седан, приводаш пешай, ҳуҷҷат дора, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. нархаш бошад 35000 сомонӣ, бо курси ҳозира 245000 рубл. бо савдо кардан мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак панҷумин мошин бо хоҳиши подписчико ВАЗ 2114 рангаш кабуд, коробкаш механик, кузаш хелчибек, приводаш баллонои пешанд. танҳо бензин, мотораш 1.6, соли бароишаш 2008. нархаш бошад 26500 сомонӣ, бо курси ҳозира 184546 рубли. номерҳо ва дигар маълумотҳои бештар дар рӯи экрани шумо. инак шашумин мошин боз ВАЗ 2114 рангинаш ҳам кабуд, кузаш хелчибек, приводаш баллонои пешанд, коробкаш механик, объеми мотораш 1.5. нави сӯзишворӣ, танҳо бензин, соли бароишаш 2002. нархаш бошад 16000 сомонӣ, бо курси ҳозира 115591 рубли 83 копейк. ҳуҷҷатош тамом шуда гияст, занг занед, бо савдо мекунем, гуфт соҳибаш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак ҳафтумин мошин Opel Caravan рангаш кабуд, кузаш фургон, приводаш пешай, коробкаш механик, объеми мотораш 1.6, газ, бензин, соли барош 1998. нархаш бошад 23000 сомонӣ, бо курси ҳозира 160335 рубли 62 копейк. бо савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак ҳаштумин мошин боз як Opel Caravan ранги шоколадный, кузуш универсал,
приводиш пешай, коробкаш механик, объем мотораш 1.6, газ, бензин, соли барош 1993, нархаш бошад 18000 сомонӣ, бо курси ҳозира 125495 рубли 70 копейк. боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак нуҳумин мошин Opel Vectra рангаш сурх, кузаш седан, приводаш балонои пешай, коробкаш механик, объеми мотораш 1.6, навъи сӯзишворӣ газ, бензин, соли барош 1990, мотор дуд намекунад, коробкаш скоростной, нархаш бошад 9000 сомонӣ, бо курси ҳозира 62557 рубли 83 копейк. бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад, занг занед, мегӯяд соҳибаш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. با همین ویدیورولiki ما و شما با آخر میرسد. با شما بودم من محمد صدیق. شخصانی که ماشین یا یگان تکنیکای با ارزش داشته باشند پس با این رقم‌های ما با طریق وایبر تنها روان میکنید و شخصانی که بار اول مهمانان حتما подписаться کنید و زنگولچه را فعال نمایید. و برادران نگفته نماند که در کامنتاری نویسید که چگونه ماشین پیشکش شما بیشتر کنیم. سربلندی، خانه آبادی، تنی سعد، ایمان مستحکم با هر یک شما خواهانم باقی در پناه الله باشید.